дар Тоҷикистон Фонди Пешвои миллат таъсис ёфт ки баъд аз қудрат рафтани президент Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолият оғоз мекунад ва аз ҷумла аз ҳисоби буҷети давлат сармоягузорӣ мешавад. Ин таҳрро парлумон рӯзи 19 апрел тасвиб кард. Вакилони маҷлиси намояндагон гуфтанд ки бар асоси ислоҳи қонуни молия баъди аз мақомаш рафтани раиси ҷумҳур ҳамасола ба Фонди Пешвои миллат 0.2% пули буҷет равона хоҳад шуд. Барои намуна имсол буҷети Тоҷикистон тақрибан $2.5 миллиард таъин шудааст, пас бояд солона ба Фонди Пешвои миллат беш аз $4 миллион интиқол ёбад. Ин рақам вобаста ба ҳаҷми буҷет каму беш хоҳад шуд. Маблағи Фонди Пешвои миллат барои корҳои хайриявӣ харҷ хоҳад шуд. Фонди Пешвои миллат танҳо ба Пешвои миллат тааллуқ дорад. Соли 2016 қонун дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат қабул шуд ки ба Эмомалӣ Раҳмон иҷоза медиҳад барои якум шахси аввали Тоҷикистон бимонад. қаблан вакилони маҷлиси намояндагон гуфтанд ки Фонди Пешвои миллат бар асоси тарҳи нави қонуни конститутсионии Тоҷикистон дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат таъсис меёбад. Моҳи декабри соли 2015 парлумони Тоҷикистон дар қонун дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллатро тасвиб карда ва онро раиси ҷумҳур рӯзи 25 декабри ҳамон сол имзо гузошт. Ин қонун аз муқаддима ва 16 модда иборат аст ва вазъи сиёсӣ ва ҳуқуқӣ, салоҳият, дахлнопазирӣ, бунёди осорхона, бойгонӣ, китобхона, амният ва кафолатҳои иҷтимоиву иқтисодии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллатро муқаррар мекунад.